салому алайкум ака Искандар, мардуми гурӯҳи ангур ва буғ. Оз дар Германия ин ҷая намуди растения, ина намедонам чия. Ин хеле ранги токи ангур хеле чӣ кардагиян, токи ангур вари кардагиян. Кашдаги бастаги ин хеле танашонда, ина нигоҳ кунеда чӣ хеле ям меваҳа чия чия нафаҳмидам. Ин хеле ани лавлавои раҳан хеле ан я 5 метр вари аз замин баланд айда карочи. Ина нигоҳ кунед. ин амихек ҳама ин амҷо амихек кордагия. Чӣ боша ака?